ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз саргузашти ҳазрати Айюб алайҳиссаломро ки яке аз пайғамбарони худо буд барои шумо нақл мекунам. ҳазрати Айюб алайҳиссалом пайғоми Аллоҳ таолоро ба мардуми замони худ мерасонд ва мардумро ба яктопарастӣ даъват мекард. ҳамеша ибодати худованди ғолибу якторо ба мардум меомӯзонид ва онҳоро аз парастидани сангу чӯбҳои беҷон нигаҳ медошт. ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солеҳ ва дар баробари фармонҳои парвардигори худ таслим буд. ин буд ки Аллоҳи меҳрубон барои ӯ молу мулки зиёд, хизматгорон, зани солеҳа ва фарзандони зиёдеро ато намуда буд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом чорвои зиёде дошт ки сол аз сол меафзуданд ва боғу дарахтони мевадиҳандае дошт ки ҳосилаш фаровон буд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солиму бардаме буд ки дар саломатиаш нуқсе дида намешуд ва солҳои дароз дар нозу неъмати фаровон умр ба сар мебурд. на қаҳтиро дида буд, на гуруснагӣ ва на ғаму андӯҳро. ва ҳамеша худованди бениёзро барои ин ҳама меҳрубониҳояш сипосгузорӣ менамуд ва медонист ки ин ҳама неъмат ва меҳрубонӣ имтиҳони бузурге аст барояш. ҳазрати Айюб алайҳиссалом хешу табори зиёде дошт. ҳам онҳоро ва ҳам мардуми маҳаллаашро дар рӯзҳои вазнини зиндагӣ дастгирӣ мекард ва ҳиссае аз молу мулкашро барои онҳо мебахшид, то бошад ки худоро сипосгузорӣ кунанд. рӯз аз рӯз молу мулки ҳазрати Айюб алайҳиссалом зиёд мешуд ва дар зиндагиаш ҳеҷ ғаму ғуссае надошт. худованди таоло баъди ин қадар фаровонӣ ва нозу неъмат бахшидан ба ҳазрати Айюб алайҳиссалом тасмим гирифт ки ӯро дар нодорӣ ва рӯзҳои сахти зиндагӣ имтиҳон кунад. солҳои қаҳтӣ ва хушксолӣ пеш омад. молу гови ҳазрати Айюб алайҳиссалом аз гуруснагӣ ҷон доданд. боғу дарахтонаш беҳосил шуданд ва ҳама нозу неъмате ки дошт несту нобуд гардиданд. баъзе мардум ҳоли ҳазрати Айюб алайҳиссаломро дида ҳар гуна суханҳои бадро паҳн мекарданд ва дар ҳаққи ӯ носазо мегуфтанд. ҳасадхӯрон бошанд мегуфтанд ки худованд ба Айюб ғазаб кард ва ҳама молу мулкашро аз дасти ӯ гирифт. аммо ҳазрати Айюб алайҳиссалом медонист ки ин ҳама санҷиш аст, сабрро пеша кард ва имони мустаҳкаме ки дошт заррае кам нашуд. сабр ин нест ки дар хона биншинӣ ва интизор шавӣ ки кай худованд ба ту раҳмат мефиристад ва ҳар мушкилие ки дорӣ бартараф мегардонад. муъминон ҳамеша ба худованд таваккал мекунанд ва барои дафъи мушкилиҳои худ чора меҷӯянд ва дар баробари тамоми мушкилиҳои зиндагӣ сабрро пеша мекунанд ва ба роҳи каҷ қадам намезананд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом низ ба худованд таваккал намуд ва аз пайи ризқу рӯзӣ берун мебаромад ва чун беморӣ ӯро фаро гирифт, назди табибон мерафт. ҳамин тавр ҳазрати Айюб алайҳиссалом тамоми дороиашро аз даст дод. ҳатто барои харидани хӯрока маблағ пайдо карда наметавонист. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда сабру оромиро риоя мекард. ҳамеша дар баробари фармудаи Аллоҳ таоло таслим буд ва тоату ибодатро ба ҷо оварда сипосгузорӣ менамуд. бемории хонадони ҳазрати Айюб алайҳиссаломро фаро гирифт ва фарзандони ба ҷону дил баробараш аз беморӣ ин дуньёро падруд гуфтанд. хонадонеро ки бозӣ ва хандаи кӯдакон фаро гирифта буд, ба хомӯшӣ ва ғаму андӯҳ табдил ёфт. дар баробари ҳар мусибате ки болои ҳазрати Айюб алайҳиссалом меомад, сабрро пеша мекард ва худоро сипос мегуфт. рӯзе ҳазрати Айюб алайҳиссалом ба беморие мубтало шуд ки дар хонааш бистарӣ гардид ва мардум ҳама аз ӯ гурезон шуда буданд. зани солеҳаи ӯ барои пеш бурдани зиндагӣ берун мебаромад, бо пули ночизе кор мекард ва зиндагиашонро пеш мебурд ва то охири умр зани содиқу меҳрубон ва вафодор боқӣ монд. мардуме ки ҳангоми сарватмандӣ дар гирди ҳазрати Айюб алайҳиссалом давр мезаданд, ҳама бегона шуданд
ва касе ӯро кӯмак намекард. бале муҳтарам ҷамоат, имрӯз ки пул доред ёру дӯстонатон зиёданд ва дар гирди шумо чарх мезананд ва рӯзе мерасад ки худованд молу мулкатонро мегирад ва он дӯстонатон несту нобуд мегарданд. ҳазрати айюб алайҳиссалом низ дар зиндагӣ бо чунин инсонҳо рӯбарӯ шуда буд. бисёри инсонҳо ҳангоми дар пастӣ афтидан даст ба дуо бардошта худоро ёд мекунанд ва чун худо онҳоро аз пастӣ берун орад, ҳамон замон худоро фаромӯш мекунанд. рӯзе зани ҳазрати айюб алайҳиссалом гуфт: ай айюб, даст ба дуо бардор ва аз худованд дархост кун то беморият шифо ёбад. ҳазрати айюб алайҳиссалом дар ҷавоб гуфт: солҳои дароз худованд ба мо нозу неъмати зиёд ва зиндагии хушу гуворо насиб кард ва ин дарду ғаме ки имрӯз дорам дар баробари он рӯзҳои хуш андак ва ночиз аст. рӯзе ду бародари ҳазрати айюб алайҳиссалом ба наздаш омаданд ва ҳоли ӯро дида гуфтанд: шояд айюб гуноҳеро муртакиб шудааст ки ягон одами рӯи дунё чунин гуноҳ накарда бошад. ба ҳамин хотир худованд 18 сол мешавад ки ӯро намебахшад ва рӯз то рӯз ҳолаш бад мешавад. барои ҳазрати айюб алайҳиссалом шунидани чунин суханҳо бениҳоят сахт ва сангин буд. дар баробари ин қадар сабру таҳаммул ӯро инсони гунаҳгор гуфта туҳмат ҳам мекарданд, ҳол он ки пайғамбарони худо ҳеҷ гуноҳ намекарданд ва сухане ки аз даҳони онҳо мебаромад сухане аз ҷониби худо буд. худованд дар сураи анбиё ояти 83 оиди ҳазрати айюб алайҳиссалом оят нозил намуд: ба хотири туҳматҳои беасоси мардум ва аз роҳи худо дур шудани қавмаш ҳазрати айюб алайҳиссалом даст ба дуо бардошта гуфт: худоё, маро ранҷ расидааст ва ту меҳрубонтарини меҳрубононӣ. ва дар ҳамин сура ояти 84 худо мефармояд: пас дуои ӯро қабул кардем ва он чиро ки аз ранҷ бо вай буд дур сохтем ва фарзандони ӯ ва монанди онҳоро ҳамроҳи онҳо ба ӯ ато кардем ки ба сабаби меҳрубонӣ аз наздики мо буд ва то барои ибодаткунандагон панде буд. худованд дуои ҳазрати айюб алайҳиссаломро мустаҷоб гардонид ва ба ӯ амр кард ки бо пояш ба хок бизанад. ҳазрати айюб алайҳиссалом амри худоро ба ҷо овард ва аз он ҷо ки бо пояш зад чашмаи об ҷорӣ шуд. худованд ба воситаи он оби чашма бемории ҳазрати айюб алайҳиссаломро шифо бахшид ва ӯро аз нав ҷавону зебо гардонид. ҳамчунин зани ҳазрати айюб алайҳиссаломро низ ҷавону зебо гардонид ва ба шумораи он фарзандоне ки пеш аз дасти онҳо худованд гирифта буд барояшон фарзандони нав ато фармуд. худованд аз нав ба ҳазрати айюб алайҳиссалом зиндагии хушу гуворо ва аз пештара дида молу мулки зиёдеро насиб гардонид. инсонҳое ки рӯй гардонда буданд боз ба сӯи ҳазрати айюб алайҳиссалом рӯй оварданд ва ҳазрати айюб алайҳиссалом мисли пеш нисбати онҳо меҳрубонӣ карда мушкилиҳои зиндагиашонро бартараф менамуд ва онҳоро ҳамеша дастгирӣ мекард. худованд дар қуръони карим мефармояд: мо айюбро сабркунанда ва бандаи солеҳ дарёфтем ва ҳаққо ки ӯ ҳамеша рӯ ба сӯи мо дошт. ин аст бародарон подоши инсонҳое ки сабр мекунанд ва ҳамеша корҳои шоистаро ба ҷо меоранд. худованд заррае аз сабру таҳаммул ва имони ҳазрати айюб алайҳиссаломро низ ба мо насиб гардонад. Амин.